салом алайкум дӯстон. имрӯза мавзӯи мо дар бораи аҷмани дар турник аст. мебароем 1 2 3 иҷро мекунем ва машқ мекунем. тарзи дурусти аҷмани дар турник, тарзи ёд гирифтани аҷмани дар турникро мо ба шумо дар ин давора мо мегӯям. Ба турник меҷаҳе ранги вихатила мебароем мефароем як амалдуну тарзи пураш мебароем вихатила ва поямонро икс мекунем анамито аҷмани дар турник аст. тарзи дурусташ дар инҷо 3 амал иҷро карда мешавад. бинед мебароем ба турник мекушанем баъд иҷро мекунем. мебароем 1 2 вихатила мекунем 3 иҷро мекунем ва машқ мекунем. на ин намуди дар турник бихуд карда аҷмани карданро яъне аҷмани на турнике мекунам. бо забони русӣ бошад забони тоҷик бошад аҷмани дар турник мешавад. анамиро ёд гиред дӯстон. шумо гуфтам мебароем ба турник меҷаҳед мекаше мехса ба аҷмани мезанед. бинед ки вақте ки аҷмани мезанед касои дастон трипсетон яъне гуруднои клетка кафси сина ҳама ҷо обтоб меёбад. ана боз бинед як бор дигар нишон медиҳам. 1 2 3 мо шумо будам поиндам чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба машқҳои кӯчагӣ Улугбек Нурматов. роҳ ба сӯи орзуҳо. дар зер намор лайк гузоред, ба дӯстонатон роҳӣ кунед, комментария нависед, моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пештави мо. роҳ ба сӯи орзуҳо рафтем. Deep breath and head towards the darkness. The light at the end wasn't put there by no novice.